дуруст истифода бурдани маблағи муҳимтар ба ҳисоб меравад. Аммо медонед аз чӣ оғоз кунед? пас бо мо бошед. Тақдири худро худат роҳбарӣ кун ва нагар дигарон бо ин машғул мешаванд. Пеш аз ҳама шумо бояд идоракунии пули камро ёд гиред ва агар пули камро шумо идора карда натавонед, идоракунии пули калон ин ғайриимкон аст. Аз рӯи нишондодҳо аз 100 нафари инсон 16 нафар сарватманд мешаванд, аммо танҳо 1 нафари онҳо метавонанд бойгарии худро то охир баранд. маҳз ӯ ба одами бой ҳисоб меравад. пул кор кардан осон аст, нисбат нигоҳ доштани он. имкониятҳои худро аз пул боло донед. он вақт пул ба назди шумо меояд ва ба шумо хизмат мекунад. агар шумо имкониятҳои худро аз пул поён гузоред, он гоҳ пул шуморо муайян мекунад, чӣ хӯред, чӣ пӯшед ва ба куҷо истироҳат равед ва бо чӣ машғул шавед. имкониятҳои худро аз пул боло донед, то ин ки шумо сифати ҳаёти худро муайян созед. муваффақиятро одамое ки ба даст оварданд ки аз дохил ҳамаи душвориҳоро ва монеаҳоро гузаштаанд ба хотири орзуи худ. 98% мо фикри конаро истифода мебарем. онҳо чунин ақида доранд: агар пул мешуд, ман сар мекардам, аммо пул нест, ҳеҷ чиз карда намешавад. аммо ин фикри мост. барои бой шудан амал кардан дар кор аст. барои расидан ба орзуҳо хазинаи наверо пайдо кардан лозим аст. ба фикри шумо якум одам бой мешавад ва баъдан доно, ё ин ки баръакс. фикри худатонро дар комментария нависед. одамон аввал доно мешаванд ва баъдан бой. барои ҳамин китобҳои одамони сарватманд ва муваффақиятро ёфта хонед. гуфтаҳояшро дар ҳаёт истифода баред. аз ин китобҳо оғоз кунед. Наполеон Хилл, фикр кун ва бой шав. Саидмурод Давлатов, ман ва пул. Роберт Киясаки, падари қамбағал ва падари бой. лекин агар шумо донише ки аз китоб гирифтагиатонро истифода набаред, муваффақият ва бойгариро соҳиб шуда наметонед. қоидаҳои одамои сарватманд: пул дар ҳаёт муҳимтар чиз нест, аммо вақте камӣ мекунад, муҳимтарин мешавад. агар шумо роҳиро надошта бошед, ҳеҷ кас бо дипломи шумо нигоҳ намекунад. агар шумо пул надошта бошед, ҳатто ба худатон ёрӣ расонда наметавонед. агар шумо сарватманд шудан хоҳед, идоракунии пулро ёд гиред.